дуруд ба ҳаводорони каломи баде. хуш омадед ба саҳифаи ҳазор китоб. китоби навбатие ки дар саҳифаи ҳазор китоб маълумот медиҳем, китоб таҳти унвони методҳои ҳалли муодилаҳои дараҷаи олӣ ки ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 20-солагии омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таҳия шудааст. мураттиби китоби номбурда Маҳкамов Маҳмадҷон, муҳаррир Боиматов мебошанд. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2021 омода шуда ба нашр пешниҳод шудааст. китоб аз 216 саҳифа, яъне 13.5 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаҳои дарунии китоб якранга буда, муқовааш ранга мебошад. дар ин китоб методҳои ҳалли муодилаҳои алгебравии дараҷаи олӣ оварда шуда, дар он тарзҳои хусусӣ ва гуногуни ҳалли муодилаҳои дараҷаи сеюм, чорум, панҷум ва аз он боло нишон дода шудааст. дар ин китоб хонандагон метавонанд бо тарзҳои нави ҳалли муодилаҳои дараҷаи олӣ шинос шаванд. китоби мазкур 126 ҳалли муодилаҳои олиро дар бар гирифта, онро дар раванди таълими алгебра чӣ дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсею гимназияҳо ва чӣ дар коллеҷҳою муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ истифода бурда метавонанд. китобро метавонед аз нуқтаи савдои китоб харидорӣ намоед. ин буд маълумоти мухтасари библиографӣ дар бозори китоби методҳои ҳалли муодилаҳои дараҷаи олӣ. хайр то боздид дар саҳифаи ҳазор китоб. ҳамкорони азиз, мо ба дастгирии шумо ниёз дорем. обуна шудан ин дастгирии шумо барои боз ҳам рангоранг шудани саҳифаи ҳазор китоб хизмат хоҳад кард. яъне танҳо тугмачаи подписатсаро пахш намудан кофист. хайр.